салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. акнун ки ба қавле мард баромад, зебести фифа ё туби тиллоии франс футбол. дирӯз маросими ҷоизаспории фифа ба унвони зебест баргузор гардид. сараввал барои беҳтарин гол дар мавсими гузашта ҷоизаи пушкашро супориданд. голе ки ҳамон рӯз алехандро гарначо ба дарвозаи эвертон зада буд, ман ҳамон рӯз гуфта будам ки ин гол голи беҳтарини сол мешавад. ҷоизаи пушкаш дар ниҳоят ба алехандро гарначо супорида шуд. барои голи ба услуби қайчӣ ва онам аз масофаи андак дур аз дарвоза ба дарвозаи дастаи эвертон задааш. гарначо гуфтааст ки ман бо чашмонам ин голро надидам, фақат хестам ки туп дар дохили дарвоза аст. ба гарначо мегӯем ки ин гол воқеан ба истилоҳ шедевр буд. ҳамагон интизор буданд ки фифа дар мавриди беҳтарин бозингари сол чӣ назар дошта бошад, чунки дар маросими туби тиллоӣ баҳсҳои зиёд ба вуҷуд омад ва то ҳол идома дорад. фифа баҳсу ҷанҷолро дӯст намедорад. ҷоизаро ба касе доданд ки ҳеҷ кас ба истилоҳи русӣ претензия надорад. ҷани инфантинио ҳангоми номи барандаро хондан андаке таваққуф кард. гуфтам хок бар сараш ҳозир номи родриро мегирад, аммо дар толор исми Винисиус ҷуниор садо дод. бале, ҳоло касе дар шабакаҳои иҷтимоӣ касеро таҳқиру танқид намекунад. ман фикр мекунам ҳамин ҷо кор андаке чапана шуд. бояд туби тиллоиро Винисиус мегирифт, чун маҳз ба оиномаҳои туби тиллоӣ Винисиус ҷуниор наздиктар буд. родри бошад ба ҷоизаи зебест наздикӣ дошт. ҳамин тақсимоти нодуруст шубҳаҳои зиёдеро ба миён овардааст. хулас, оби рехтаро бардошта намешавад. Винисиус ҷуниор беҳтарин футболбози мавсими гузашта бо фарзияи фифа гардид. дар дигар ҷоизаҳо касе парво надорад. агар беҳтарин сармураббии солро Эрик тен Хаг мегирифт, касе дар борааш гап намезад. аммо фикр мекунам фифа арзандатарин номзадро интихоб кард. карло анчелоти беҳтарин сармураббии сол дар мавсими гузашта. ҷоизаи беҳтарин футболбоззани мавсими гузаштаро Айтана Бонмати соҳиб гардид. ин хонум дар ҳайати дастаи Барселона ва мунтахаби Испания бозӣ мекунад ва ҷоизаи туби тиллоӣ ҳам ба даст овардааст. Эмилиано Мартинес боз ҳам ҷоизаи беҳтарин дарвозабонро ба даст овард. хулас, ҳамин хел барпо гардид маросими ҷоизасупории зебест. аз ҳама асос ин ки дар 1 соат маросимро ҷамъбаст карданд. инам дар ҳолест ки маросими ҷоизасупории туби тиллоӣ таи 3 соат идома ёфта буд. хулас, Винисиус беҳтарин бозингари мавсим. розӣ ҳастед ё инашам бояд родри мегирифт? барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол метавонед ба телеграмканали дар коментария закрепитшуда дароед ва силкаи гузоштаи маро пахш созед. промокоди мо 1x Фирдавс аст ки бо он шумо метавонед маблағи 8000 сомонӣ ба даст оред. конор макгрегор ба ринги бокс бармегардад. ӯ як маротибаи дигар ин корро карда буд ва дар бархурд бо Флойд Мейвезери нотакрор чанд зарбаҳои обдор хӯрдаву пушаймон ҳам шуда буд. аммо ин навбат варианти хуб аст барои ғалаба кардан. конор дар саҳифаи худ эълон кардааст ки ӯ бар муқобили Логан Пол ба ринги бокс мебарояд. Логан Пол бародари Ҷейк Пол аст, нафаре ки чанд рӯз пеш Майк Тайсонро зада буд. конор гуфтааст ки овозаҳо дар мавриди рақобати ман бо Илия Тапурия асос надорад. ман барои рақобат бо Логан Пол дар ринги бокс дар мамлакати Ҳиндустон розигӣ додам. баъди ин рақобат ман ҳатман ба октагони UFC бармегардам, гуфтааст конор макгрегор. чиро интизоред? бархурди даҳшатро ё конор дигар он макгрегор нест? чӣ хеле ки баъди зарбаи ҳабиб конор рӯ ба майхона овард. баскетболбоз Янис Тима дар рӯзи зодрӯзи собиқ ҳамсараш Анна Седекова худкушӣ кард. ҷасади ӯро дар утоқаш дар шаҳри Москва пайдо карданд ва дар наздаш телефони дастиаш буд ки дар он паёмак аз ҷониби Анна омада буд ва собиқ ҳамсараш навиштааст ки ба ман занг зан. чанд соат пеш аз марг ӯ бо ҳамсараш рӯз ва моҳи маргашро навиштааст. яъне ӯ воқеан нақшаи худкушӣ карданро дошт. 9 декабр Тима расман аз сароянда Анна Седекова ҷудо шуда буд ва қаблан ваъда дода буд ки муносибат бо ҳамсарашро барқарор месозад. Анна Седекова имрӯз изҳорот додааст ки хоҳиш барои ин масъала дари маро накӯбед. ман фарзандамро аз ин хабар кӯшиш мекунам дуртар бибарам. хулас, Янис Тима баскетболбози овозадор ба худкушӣ даст зад ва дигар миёни ҷомеаи варзишии Россия нест. инро ҳамтоҳо ва мухлисони ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба сифати изҳори ҳамдардӣ васф мекунанд. тамоми бузургони гузашта исбот карданд ки дарахти макри зан 100 ҳила дорад, фалак аз дасти зан андеша дорад. расман Роналдо Луис Назариу ди Лима номзадии худро барои ишғоли вазифаи раҳбарии конфедератсияи футболи Бразилия
пешниҳод кард. қаблан хабарҳо пайдо шуда буд ки Роналдо ба наздикӣ раҳбари ин ниҳод мегардад. аммо кори ин хел аст ки маросими интихоботи раҳбари конфедератсияи футболи Бразилия дар соли 2026 барпо хоҳад гардид. ӯ гуфтааст ки ман дар ин вазифа садҳо нақшаҳо дорам, аммо аз ҳама асосияш ин аст ки мехоҳам боз ҳам футболи бразилӣ боиси эҳтироми хусаи ҷаҳониён гардад. Роналдо дар Бразилия воқеан шаъну шарафи хуса дорад. агар садоқати ӯ аз қалби бразилиҳо берун нашуда бошад, пас Роналдо роҳбар мешавад. барселонаро соли гузашта барои харидҳои бемаънияш дар бозори трансферӣ танқид мекардед. марҳамат, боз барои танқид омода шавед. намедонам бо кадом ақл раҳбарияти бошгоҳи мазкур ду пой дар як мӯза Маркус Решфордро хариданянд. ман бовар накардам, аммо онҳо расман ба дастаи Манчестер Юнайтед пешниҳод карданд. Решфорд рӯзҳои охир аҳволаш дар дастаи девҳои сурх хуб нест ва дар бозии охир муқобили Манчестер Сити ҳатто дар рӯйхати бозингарони захиравӣ номаш набуд. мегӯянд ӯ аллакай бо Рубен Аморим муносибатро вайрон кардааст. ҳатто раҳбарияти дастаи МЮ изҳоран гуфтанд ки дар равзанаи трансфери зимистона ӯро ба фурӯш гузоред. ҳамин тавр ҳам шуд ва даста Решфордро расман ба фурӯш гузошт ва акнун номзади асосии дастаи Барселона аст. Решфорд ки ба Барселона равад, манам аз каталониҳо умед дорам ки кадом рӯзе маро мехаранд. чойкашак. ҳамлагари дастаи Ал-Ҳилол Неймар ба ҳамдастагони қаблии худ гуфт ки ният дорад пас аз анҷоми шартномаи кориаш ба Интер Майами гузарад. дар ин бора Sky Sport хабар медиҳад. шартномаи бозингари 32-солаи бразилӣ бо Ал-Ҳилол тобистони соли 2025 ба охир мерасад. ҳамдастагони собиқи Неймар аз Барселона Лионел Месси, Серхио Бускетс, Жорди Алба дар сафи Интер Майами бозӣ мекунанд. дастаро боз бозингари собиқи Барселона Хавиер Маскерано мураббигӣ мекунад. пештар хабаре баромад ки тамдидкунии шартнома миёни Неймар ва Ал-Ҳилол аз эҳтимол дур аст. бозингари бразилиягӣ бар асари ҷароҳат тақрибан як сол дар майдон набуд ва ин мавсим дар ду бозӣ ҳамагӣ 42 дақиқа бозӣ кардааст. барои як Барселонаи дигар сохтан дар фаросӯи уқёнус як Гвардиола намерасад. бе ин ҳам Пеп кору борҳояш ба қавле ҷағел аст. вақти рафтанаш ҳам шуд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.